дам дишинак хабари рӯз абдурозиқ баронакидат кадай подробнитар дар канали Авлод медиа мефаҳмем барои чӣ кор номардира кадай. Абду, например, рози ти бояд ягон одам биёд гуд ки мисол ту миллион сомонӣ метиҳам биё қати ман кор кун. Чӣ мегӯӣ? Не, ман кор намекунам. Ман чӣ қати дига касброн кортам? Ҷон соза, шукри Аллоҳ, акон вайнаша хурда хӯрокам 100%. Дарс мерам мебиём, мошин пошин ҳаст, мегардум. Читар ки ман бурам кай ким ки дига кор кунем. Дарахт як ҷо месавзад. Як ҷо ки дарахта кандида дига ҷо гашинади дарахт уже он дарахт пешина намешавад. Ассалому алайкум бародарои азиз. Нав видеои акай берӯза дидам. Намедонам чӣ бигӯм. Аллоҳи азиз худаш медонад кия бизана. Я плейстейшн намхемхе нишон додестам. Ким чанд бор нишон додам. Плейстейшн ман қариб як ҳафта 2 ҳафта да хона гаштам, як бор да хона надидам. Кани айпади ман, планшетам, кани матбук да дасти иш, да дасти уш 1 миллион рубли барои бои ману ҳазбик нашидан. Да дасти якай барон 100% ман гаранти метам, да дасти якай барон гирифт. Кани он пуло 100,000 дига охирон бор Москва рафтем 120,000 сомонӣ ба тоҷикӣ. 120,000 сомонӣ да карта акай шӯрат гурзондам. Кани он пул? Кани дига пуло? Ҳамаш да дасти шумо. Аллоҳи меҳрабон медонад кия бузанад, кия вай кунад. Ман ҳами қасол ҳеҷ нагуфтам, ман ягон бадӣ накардам. Аллоҳ медонад кира бузанад. Салому алейкум бародаро. Ма бахто нафаҳмидам ки қамарда мара дӯст медошта. бахто ман ҳамин чизаку хов накардам, тозира эҳсос кардам ки қадар мардам мара дастгирӣ кесай. ма бахто қасам ма видеоро барои паст кардани шаъни шарафӣ накардам. ма тош то ест гуфтам барои ки ма безор шудам. рада ҳамара фаҳмондан якта. раҳмат барои сторисотон, раҳмат барои дастгириётон, раҳмат ки дабар мен ва ҳамавақт поддержка мекунен. иншаалло ихтимол худаш почувай зиндагӣ мо ба бӯи ягон кас нест. то ҳамин рӯз омадем бо далши мерем. ҳаматон да ҳазор омад. Аями рӯз иборатан дигар рӯзи қатимо неста.